дар дунё чанд намуди бандпойҳо маълуманд ва дар Тоҷикистон чанд намуди онҳо вомехӯранд? дар дунё зиёда аз 1,5 миллион намуди бандпойҳо маълуманд, ки 10-12 ҳазор намудашон дар Тоҷикистон вомехӯранд. бандпойҳо ба воситаи чӣ нафас мекашанд? бандпойҳо ба воситаи ғалсама, халтачаҳои шуш ё найшаҳои борики нафасгирӣ, ки нойҳои нафас ном доранд, трахея, нафас мекашанд. ҷуфти якуми пойҳои харчандшаклонро чӣ меноманд? ҷуфти якуми пои харчандшаклонро педипалпа меноманд. системаи нафасгирии тортанакшаклон чӣ гуна мебошад? узви нафасгирии тортанакшаклон дар баъзе намудҳояшон шуш, дар баъзеи дигарашон нойҳои нафасгирӣ ва дар намуди дигарашон ҳам шуш ва ҳам трахея мебошад. дар дунё чанд намуди каждумҳо маълуманд ва дар Тоҷикистон чанд намуди онҳо вомехӯранд? дар дунё зиёда аз 500 намуди каждум маълуманд, ки 10-12 намудашон дар кишвари азизи мо Тоҷикистон вомехӯранд. дар дунё чанд намуди ҳашаротҳо маълуманд ва дар Тоҷикистон чанд намуди онҳо маълуманд? дар дунё зиёда аз 1 миллион намуди ҳашаротҳо маълуманд, ки 10-12 ҳазор намудашон дар кишвари азизи мо Тоҷикистон вомехӯранд. инстинкт чист? силсилаи пайдарҳамии кори рефлексро дар рафтори мураккаби ҳашарот ё дигар ҳайвонот ғариза ё инстинктӣ ном дорад. шаклдигаркунии комил гуфта чиро мефаҳманд? инкишоферо, ки дар он ҳашарот 4 давраро аз сар мегузаронад, шаклдигаркунии комил ё пурра меноманд. ба ин гуна ҳашаротҳо шапалакҳо, гамбузкҳо, пашшаҳо, занбури асал ва ғайра дохил мешавад. шаклдигаркунии нопурра гуфта чиро мефаҳманд? инкишофе, ки дар он ҳашарот фақат 3 давраро аз сар мегузаронад, тухм, кирмина, ҳашароти болиғ, шаклдигаркунии нопурра меноманд. тухми шабушк чӣ ном дорад? тухми шабушк ришк ном дорад.